ин саҳар равзанаи хонаи худ боз кунед, дили худ дар васати оина пардоз кунед. ғаму андӯҳи фузунсола бирӯбед зидар, зиндагиро ба умеди дигар оғоз кунед. аз лали бадахшон, аз руди зархези зарафшон, аз ҳисори шодмон, аз суғди бостон, аз душанбешаҳри нозанин ва аз қалби тоҷикистон ба якоякатон салом, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. бо дамидани як субҳ ва пошидани нурҳои заррини хуршеди оламафрӯз андар самои тоҷикистони азиз бо ҳам расидем, албатта дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. ин субҳи накӯро қабл аз ҳама ба якоякатон табрику муборакбод мегӯем ва таманно мекунем, ки ин субҳ бароятон фаровонӣ ва нусрату эҳсонро арзонӣ бидорад. дӯстони иззатманд мегӯянд, ки мусиқӣ забони байналмилалиест, ки ба тарҷума ниёз надорад ва маҳз суруду мусиқӣ метавонад, ки ҳарфҳои ногуфта сиру асрори инсониятро аз қалб берун барорад ва таби инсониятро болида гардонад. ва бинандагони азиз, ба хотири оне ки дар субҳгоҳон таби шумо болида бошад, то дар давоми рӯз қувваву нерӯи дигар бигиред, айни замон бо ҳам як сурудро мешунавем ва пас он албатта бармегардем дар ин студия барномаро идома медиҳем. марҳамат. Ой, здраван то
субҳ майнаи мо инсонҳоро фикрҳои гуногун забт мекунанд ва мо дар бораи мавзӯъҳои гуногун дар давоми рӯз андеша мекунем ва ягона нафароне ки ҳар рӯз дар бораи як мавзӯъ фикр мекунанд ин бонувон мебошанд, хусусан дар субҳгоҳон. онҳо ҳамеша кӯшиш менамоянд ки бо дастурамалҳои нав ба нав субҳонаҳои лазиз омода намоянд ва бо ин васила таби аҳли оиларо борида созанд, инчунин саломатии кӯдакону фарзандонашонро эмин нигоҳ доранд. ва бонувони азиз, агар мушкилии ҳаррӯзаи шумо ин надоштани дастурамалҳои навин мебошад, пас фикр мекунам ки барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ва саҳифаи он ки субҳона ном дорад кӯмакрасони шумо мебошад. ин саҳифаро бо диққат тамошо менамоем ва тавассути қаламу варақҳо дастурамалро барои худ қайд мекунем ва дигар барои тайёр кардани субҳонаҳои лазиз барои мову шумо мушкилӣ пеш намеояд. марҳамат бонувони азиз, саҳифаро бо ҳам тамошо мекунем. صبحتان با خیر و شادی باشد تماشابینان عزیزی تلویزیونی بهارستان. بخش صبحانه است مهمان خانه های شما. این صبح ما تصمیم گرفتیم بهر شما چنین شیرینی زیبا و بالعزت را بهر صبحانه پیشنهاد نماییم. سراول ما در ظرف 250 گرم فله، 100 گرم روغن مسکه، 120 گرم شکر، 2 دانه زردی تخم و یک قاشقچه ونیلین را یکجا کرده با اسباب برقی آمیخته میکنیم. به مواد آماده شدهمان 300 گرم آرد و یک قاشقچه مواد کاوا کننده ایلاوه کرده آمیخته میکنیم. ما چنین خمیر را به دست آوردیم. خمیرمان را به 9 قسم جدا میکنیم و میگذاریم 10 دقیقه دم گیرد. زواله های ما را اول تونق میکنیم. بعداً با چنین طرز آنها را به شکل می‌دراریم. برای باز هم زیبا و بالعزت‌تر شدنش در داخلشان مربا می‌اندازیم و در داخل تفدان به مدت 30 دقیقه می‌پزیم. بینندگان عزیز، ما چنین شیرینی‌های زیبا را برای صبحانه آماده نمودیم. شما نیز می‌توانید از این دستورالعمل استفاده برده برای اهل عائله‌تان چنین صبحانه آماده سازید. سلام همسالانی عزیز، بخش معرفی کتاب است از برنامه صفای سحر. با شما هستم پروانه حبیبه. کتابی که در دست من میبینید این کتاب از استاد محی‌الدین صبوری با نام مثل خودت باش. کتاب برای خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات عمومی به چاپ برآمده است. در کتاب مذکور سخن درباره موشک می‌رود که روز به سیر و گشت به جنگل می‌رود. در آنجا با بعضی جانوران می‌خورد. سراول با فیل می‌خورد. فیل به او میگوید تو بسیار موش خرد هستی و نادان و بیهوش هستی و باز موش راهش را ادامه میدهد و باز در آب با مورچه که با میخورد. مورچه باشد میگوید تو بسیار موش کلان و خاکسار هستی و موش با بعضی جانوران وا میخورد و در آخر شعر رو میخواند که حالا باشد منظورت رو میگردونم. من موشم یا که موشکم، نادانم یا باهوشکم، یا که گوید مرا موشم دانا هستم و باهوشم، یا که میگوید موشکم نادان و بیهوشکم. و در آخر به خلاصه میآید و میگوید من فهمیدم که همه در عالم گوناگونند. گوناگونی نمیتواند سبب نافهمی باشد. هر کس باید مثل خودش باشد. عالم با همین گوناگونی زیباست. موشک به خانه رفت. در عالم گوناگون برای از دیدن بسیار خوش آمد. همسالان عزیز، شما می توانید این کتاب شوق‌آور را از مغازه‌های کتاب فروشی دسترس کرده مطالعه نمایید و مضمون مختصر این کتاب را به دوستان یا هم‌صنفان نقل کنید. یادرس می‌شویم که کتابی را که برای شما معرفی کردیم نام داشت مثل خودت باش از استاد محی‌الدین صبوری. این بود بخش معرفی کتاب. بخش‌های دیگری برنامه ما ادامه دارند. ما را همراه باشید. маълумотҳо бисёр азёд мекунед.
шеърҳоро зиёд мехонед, вале дар майнаи сари шумо онҳо ҷой намегиранд ва ё ба тарзи дигар мехоҳед ки зеҳни шумо аз пештара дида қавӣ бошад, вале ин амалатон барои шумо самаре намеорад, пас фикр мекунам шуморо мебояд ки саҳифаи навбатии барномаи мо ки санҷиши зеҳнӣ ном дорад, ҳатман тамошо намоед. Бинандагони азиз, бо тамошои ин саҳифа шумо яқинан дарк мекунед ки зеҳни шумо то кадом андоза мустаҳкам аст ва ё то ба кадом андоза ба ёрӣ ниёз дорад. марҳамат, ин саҳифаро тамошо мекунем ва албатта зеҳни хешро боз ҳам қавитар месозем. марҳамат. салом бинандагони азиз, шумо математикаро дӯст медоред? ҳалли саволу масъалаҳо ба шумо ҷолиб аст? пас мегузарем ба бахши навбатии мо. дар ин бахш мо шуморо месанҷем ки чӣ қадар ҷадвали зарбиро медонед. худро 10 сония санҷиш намуда ҷавобҳои дурусти онҳоро ёбед. саволи якум: 3 зарби 2 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ намоед. 10, 6, 8, 4. вақт рафт. албатта ҷавоби дуруст 6. 3 зарби 2 ба 6 баробар аст. саволи дуюм: 4 зарби 5 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. 20, 28, 25, 34. умедворам шумо низ ҷавоби дуруст 20-ро интихоб кардед. саволи сеюм: 9 зарби 7 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. 81, 54, 36, 63. ҷавоби дуруст 63 ҳаст. саволи чорум: 7 зарби 7 ба чанд баробар аст? 42, 56, 49, 70. фикр мекунем. дар 10 сония ҷавоби дурустро бояд ёбем. албатта ҷавоби дуруст 49 ҳаст. саволи панҷум: 8 зарби 9 ба чанд баробар аст? 72, 70, 71, 73. вақт рафт. ҷавоби дуруст 72 ҳаст. саволи шашум: 10 зарби 3 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. 30, 40, 10, 20. албатта ҷавоби дуруст 30 ҳаст. саволи ҳафтум: 7 зарби 4 ба чанд баробар аст? 14, 21, 35, 28. ҷавоби дурустро фикр мекунем. албатта ҷавоби дуруст 28 аст. саволи ҳаштум: 2 зарби 6 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ намоед. 12, 21, 22, 18. ҷавоби дуруст 12 ҳаст. саволи нуҳум: 8 зарби 7 ба чанд баробар аст? 56, 65, 42, 80. вақт рафт. албатта ҷавоби дуруст 56 аст. мегузарем ба саволи охирон.
10 ضرب 5 به چند برابر است؟ 70 50 20 60. جواب درست 50 است. امیدوارم بخش ما به شما پسند آمد. به سوال‌ها جواب‌های درست را یافتید. با شما خیر و خوش می‌کنیم. بخش‌های دیگری برنامه صفای سحر ادامه دارند. агар бинандагони азиз шумо дӯст медоред дунёи зебову рангини рассомиро ва дар ин ҷода нав қадам гузошта истодаеду барои тасвири ин ва ё он намуди манзара ва ё мӯъҷизот барои шумо илҳом лозим меояд, вале шумо намедонед ки ин илҳомро аз куҷо пайдо намояд, пас шуморо мебояд ки саҳифаи навбатии барномаи мо ки мӯъҷизаи рангҳо ном дорад пайгирӣ намоед. бо тамошои ин саҳифа шумо метавонед ки яъне навъҳоро то охир тамошо намоед ва дар баробари рассом яъне манзараи зебо ва мӯъҷизотҳои рангорангро рӯи авроқи сафед биёред. марҳамат, ин саҳифаро бо ҳам тамошо мекунем.
бинандагони азиз, телевизиони баҳористон шабакаи оилавӣ мебошад ва маҳз ҳамин хусусияти ин шабакаро ба назар гирифта барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро мо аз мавзӯъҳои гуногун, яъне омода ва пахш менамоем. хуб бинандагони азиз, чун барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро падару модарон ва фарзандони онҳо насли наврас ки яъне тамошо менамоянд ва мухлиси бениҳоят хуби мо мебошанд, мо низ кӯшиш менамоем ки бахшу сужаҳои беҳтаринро барои онҳо омода намоем ва фикр мекунам дустуракони мо низ айни замон аз хоб бархостанд ва барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро тамошо карда истоданд ва мо мехоҳем ки барои онҳо як бахши зиёд ҳам ҷолибро пешниҳод намоем. ин бахш ном дорад афсона. бо тамошои ин саҳифа шумо метавонед аз афсонаҳои нав ба нав бархурдор гардед ва албатта барои ҳамсолони хеш нақл кунед. ин низ метавонад сатҳи саводнокии шуморо боло бардорад. марҳамат, афсонаро бо диққат гӯш мекунем ва аз ёд мекунем. марҳамат. салом бинандагони азиз, имрӯз дар бахши афсонаи рӯз ба шумо як афсонаи ҷолибро нақл мекунам. бо диққат гӯш диҳед. номи афсона рӯбоҳ ва хирс. буд набуд як рӯбоҳ буд. вай дар ҳамсоягии хирс зиндагӣ мекард. хирс чунон бузургҷуса буд ки рӯбоҳ ӯро дида ҳар рӯз ҳаваси ӯро мехӯрд. як рӯз рӯбоҳ ба назди хирс рафта мегӯяд: ҳей хирс, биё ҳамроҳи ман ба замин меравем ва шудгор мекунем. хирс ба гапи рӯбоҳ гӯш медиҳад ва ба замин рафта шалғам кишт мекунанд. як сол мегузарад, шалғамҳои онҳо бузург мешавад ва рӯбоҳ рафта хирсро фарёд мекунад ва мегӯяд ки баргҳои шалғамро мегирӣ ё решаи шалғамро. хирс ки нодон буд мегӯяд ки ман баргҳои онро гирифта истеъмол мекунам ва ҳамаи баргҳои шалғамҳоро ҷамъ карда ба хонааш мебарад. рӯбоҳ бошад ҳамаи шалғамҳоро ҷамъ карда ба бозор бурда мефурӯшад ва аз бозор тамоми зимистон мурғ харида истеъмол мекунад. соли дигар фаро мерасад. рӯбоҳ боз ба назди хирс меравад ва мегӯяд: хирс, биё ҳамроҳи ман ба замин меравем ва дар он ҷо шудгор мекунем. хирс мегӯяд: не, ман ба он ҷо намеравам. соли гузашта дар он ҷо мо кишт кардем ва ман аз он баргҳо ҳеҷ баҳра набурдам. ва рӯбоҳ мегӯяд: ин дафъа гандум мекорем. хирс боз розӣ мешавад. рӯбоҳ ки ҳилагар бурд, хирсро ду бор фиреб медиҳад ва ҳамин тавр онҳо ба сари замин мераванд ва гандум мекоранд. гандумҳо бузург мешаванд. рӯбоҳ хирсро ҷиғ мезанад ва мегӯяд: сарашонро мегирӣ ё решаашонро? хирс фикр мекунад ва худро зирак гирифта мегӯяд ки ман соли гузашта сари шалғамро гирифтам ва имсол бошад решаи онро мегирам. имсол решаи гандумро ман мегирам ва решаи гандумҳоро гирифта ба хонааш меравад. ва дар ҳамин ҷо хирс пай мебарад ки рӯбоҳ ӯро фиреб додааст. бачаҳои азиз, аз ин афсона бармеояд ки мо бояд ба гапҳои мардум бовар накунем ва бо ақли худ кор кунем ва фиребу найрангҳои ҳар одам наафтем. ин буд бахши афсонаи рӯз. бахшҳои дигари барнома идома дорад. инсонҳо дорои хислатҳои гуногун мебошанд. барои мисол бархе аз инсонҳое ҳастанд ки дар онҳо аз наврасӣ яъне ҳисси кунҷкобӣ дида мешавад ва ин тоифа инсонҳо мехоҳанд ки дар ҳар лаҳза маълумотҳои нав ва хусусан ҷолибро аз худ намоянд. ва бинандагони азиз, агар дар миёни шумо чунин инсонҳо бошанд, пас фикр мекунам ки маҳз барои шумо мо саҳифае омода намудем бо номи далелҳои ҷолиб. бо тамошои ин саҳифа шумо метавонед маълумотҳои хешро доир ба мавзӯъҳои гуногун ки зиёд ҷолиби диққатан зиёд намоед. ва бинандагони азиз, шуморо мунтазир намекунем. ин саҳифаро бо ҳам тамошо мекунем ва маълумотҳои хешро ғанӣ мегардонем. марҳамат. салом бинандагони азиз,
имрӯз мехоҳем бароятон якчанд маълумотҳои навро пешниҳод намоем. бо диққат буданро фаромӯш насозед. оё медонед, дар мисри қадим куштани гурба ҷинояти ҷиддӣ ба ҳисоб мерафт? оё медонед, кӯчаҳои ҷопон ном надоранд? оё медонед, леонардо да Винчи барои тасвир кардани лабҳои Монализа 12 сол сарф кардааст? оё медонед, дили наҳанг дар як дақиқа тақрибан 9 маротиба метапад? таҳқиқотҳо нишон медиҳанд, ки захираи луғавии як одам тақрибан 5-6 ҳазор калимаро ташкил медиҳад. оё медонед, бо як ручкае ки бе ягон мушкилӣ менависад, тақрибан 50 ҳазор калима навиштан мумкин аст? оё медонед, барои опаз кардани тухми шутурмурғ 40 дақиқа лозим аст?
мегӯянд, ки ҳунар чашмаи поянда ва гавҳари зоянда аст. маҳз инсоне, ки ҳунар дорад, ҳунар меомӯзад, ҳамеша дар ҳар давру замон воломақом аст ва метавонад, ки дар ҷомеа обрӯву эътибор ва мавқеи хешро пайдо намуда бошад. шахсе, ки ҳунар дорад, дар ҳеҷ як давру замон хор намегардад ва ҳунари волои ӯ метавонад, ки ӯро обрӯманд созад ва барояш номи некӯ диҳад. пас дӯстони азиз, ҳар яки шуморо низ мебояд, ки барои ояндаи хеш ҳунар омӯзед, ҳунар интихоб кунед, то дар оянда симои хешро яке аз симоҳои муваффақтарин дар миёни ҷомеа бубинед. айни замон бо ҳам бахши ҳунаромӯзиро тамошо мекунем ва фикр мекунам баъд аз тамошои ин саҳифаи барнома барои шумо осон мегардад, яъне омӯзиши ҳунарҳо. марҳамат.
бинандагони азиз, об ягона моеъе мебошад ки ранг, бӯй ва мазза надорад. Вале бинандагони азиз, аҷибияташ дар ин аст ки яъне фил ки ҳайвони бузургҷуссаи хушкӣ мебошад, яъне қодир аст ки аз дуртарин масофаҳо бӯи обро эҳсос намояд. бинандагони азиз, яъне аз ин далел бармеояд ки ҳаёти ҷонварон пур аз яъне маълумотҳои аҷиб аст, пур аз рангорангиҳо аст ки на ҳар як инсон аз онҳо бархурдор аст. агар шумо низ дӯст медоред дунёи хуби ҷонваронро, пас фикр мекунам ки шуморо мебояд ки саҳифаи навбатии барнома ки ном дорад ҳаёти ҷонваронро пайгирӣ намоед ва албатта барои хеш бо тамошои ин саҳифа мақсад гузоред ки ҳамеша нигоҳатон некӯ бояд бошад ба дунёи ҷонварон ва ҳамеша дасти ёрӣ дароз кунед ба дунёи зебои онҳо. айни замон саҳифаи навбатии барнома омодаи пахш аст, бо ҳам тамошо мекунем. зимистон сардтарин фасли сол. ҳаёти ҷонварон. бо наздик шудани ҳавои сард, ҷонварони сешумори ҷангалҳо ба зимистонгузаронӣ омодагӣ мегиранд. дар ҷараёни таҳаввулот, намояндагони олами ҳайвонот роҳҳои муайяни кӯмак карданро ба худ аз сардиҳои шадид ва норасоии гармии офтоб кор карда баромадаанд. вале дар баробари ин, аксари ҳайвонот дар фасли зимистон аз нарасидани ғизо, алалхусус гиёҳҳо, азоб мекашанд. ин душвориро даррандаҳо низ ҳис мекунанд. ҳамаи мавҷудоти зинда хусусиятҳои зинда монданро дар зимистон дорад ва ин на танҳо ба ҳайвонот, балки ба растаниҳои бисёрсола низ дахл дорад. масалан, ба ҳамаи мо маълум аст ки хирсҳо то форорасии баҳор фасли сарморо ба хоб мегузаронанд. ба ҳамаин монанд хорпуштҳо, палангҳо ва бисёре аз мавҷудоти зинда дар зимистон хобиданро афзалтар медонанд. бо вуҷуди ин бисёр ҳайвоноте ки дар ҷангалҳо зиндагӣ мекунанд, дар зимистон хеле фаъол боқӣ мемонанд, ҳарчанд ки онҳо бояд истеъмоли энергияро дар муқоиса ба мавсими гармо камтар кунанд. барои мисол, баъзе ҳайвоноти алафхӯр кӯшиш мекунанд ки дар зимистон хеле камтар ҳаракат кунанд
шохаҳо ва пӯсти дарахтонро барои хӯрок истифода баранд. дар ин ҳол онҳо навдаҳои ҷавони растаниҳоро ҷустуҷӯ мекунанд, ки дар зери барф мондаанд. албатта наботот дар фасли зимистон камёб мешавад ва аз ин рӯ бештари ҷонварони алафхӯр вазни худро гум мекунанд. ин ҳолат ба баъзеи онҳо имкон намедиҳад, ки зимистонро бо муваффақият паси сар кунад. бархезу ошиқона барои худат биханд. бояд барои ҳар нафасе зиндагӣ кунем. дӯстони азиз, ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст, ки шумо тариқи телевизиони дӯстдоштанӣ Баҳористон тамошо карда истодаед ва фикр мекунам айни замон фурсат фаро расидааст, ки бо ҳам таъби хешро болида гардонем. албатта бо тамошои як саҳнаи хуби ҳаҷвӣ. айни замон як саҳнаи ҳаҷвиро бо ҳам тамошо мекунем ва таъби хешро болида мегардонем ва як нерӯву тавони тоза мегирем, то дар давоми рӯз хешро бардаму солим эҳсос намоем. албатта бо ҳам тамошо мекунем ва бо ҳам механдем. марҳамат. шаҳромҷон, инҷи? ин қадар барвақт? шаҳромҷон, бо ҳамсинфонат ҷанг кардӣ? Не. о чӣ гап шуд? шаҳромҷон, шояд ба дарс тайёр набудӣ? Не. ё дар вақти дарс бо ҳамсинфонат гап задӣ? Не. шояд муаллима ҷанг кард? Не охӣ. хайр набошад барои чӣ афтак парешон, табат хира? ман дар дарс наҷунбида хоб будам. муаллима маро бедор карда аз синф пеш кард. бинандагони азиз, як чизе ки инсониятро мондагор месозад, ин номи неки уст ва инсоне ки мехоҳад номи неку яъне пайдо намояд, бояд дар зиндагӣ ҳамеша дасти ёриву мадад ба дигарон дароз карда бошад, ҳамеша некхоҳ, хайрхоҳ бошад ва саҳм гузорад барои ободиву созандагии маҳалли хеш, макони хеш ва зодгоҳи хеш. ва мегӯянд, ки сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он номе ки дар дилҳои мардум ҷо шавад. ва шахсияте ки ҳамеша дасти ёриву мадад дароз мекунад ва ҳамеша мекӯшад, ки ба шахсияте кӯмак расонида бошад, метавонад, ки некном бошад ва фарду номаш дар сафҳаи тарих бо ҳарфҳои заррин навишта гардад. бинандагони азиз, гузашти лаҳзаҳо ва чарх задани ақрабаки соат моро боз ба фарҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар оварда расонид ва фикр мекунам, ки барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар бароятон писанд омад ва ин барнома тавонист, ки каме ҳам бошад таъби шуморо болида гардонад. анҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар албатта ки оғози дигар барномаҳои ҷолиби телевизиони Баҳористон мебошад ва албатта дар давоми рӯз шуморо беҳтарин барномаҳо аз ин шабака
منتظر است. برایتان در فرجام برنامه بهترین لحظه های خوب زندگی و کامگاری و موفقیت های پی در پی را آرزو مندیم. همیشه صحتمند، سلامت، سربلند و کامگار بمانید. با امید دیدار، خیر.